дар нисфи шабӣ дар ҷои танҳоӣ овози чизеро шунавидан ин хелҳом даҳшатнок аст. ва ягон таи мо намедонем ки дар вақти хоби мо аз қафои мо чӣ мегардад. барои он ки чӣ хеле ки мо медонем, дар айни замон дар интернет видеороликҳое ҳаст ки дар онҳо ҷин, аҷина, дамовой ва дигар чизҳо ба навор гирифта шудаанд. ва то чӣ андоза ин видеоҳо ҳақиқат дорад, инро шумо дар комментария менависед. ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва боз як видеоролики закаснои дигар баҳри шумо. марҳамат дӯстон, тамошо кунед. ва дӯстон, гуфтанӣ ҳастам ки пеш аз видеоролика сар кардан касоне ки дилшон силаб я ин ролика тамошо накунанд ва ба канали мо подписатсия кунед, мо бошад давом метем. ду сайёҳ дар вақти сайёҳати худ ба як общежитие медароянд ки дар он ҷо пеш студентҳо мехонданд ва онҳо камераи худро гирифта дар коридори он мегаштанд ва ногаҳон дар камераи онҳо бинед дӯстон ки чӣ меафтад. бо диққат дӯстон тамошо кунед. ва чӣ хеле ки мо дидем дӯстон, аз болои девор касе ба онҳо нигоҳ карда истодааст, лекин инҳо ба он аҳамият намедиҳанду ба дигар комнатаҳои ин общежит даромадан мегиранд ва дар яке аз онҳо хелҳом лухтаки зиёдро мебинанд ва ин лухтакҳо ба мисли дигар лухтакҳо набуданд ва онҳо шубҳа мекунанд ва дар ҳамин замон аз калидор овози пой мебаромад, гӯё ки дар он ҷо касе роҳ мерафт. If there's a spirit here, can you touch that and make that thing go off? ин одамон худашон мегӯянд ки мо дар ин ҷо ягон чизи ғайриоддӣ ёфт накардем. аммо вақте ки онҳо ин роликро ба интернет мепартоянд, ҳамаи одамон дар комментария менависанд ки шумо дар ҳақиқат ҷинро дар ин зданӣ ба навор гирифтед. лек ба гуфти шумо чӣ дӯстон, дар ин зданӣ дар ҳақиқат ҷин буд ё ин ки на? як тиктокери ҷавон бо рафиқи худаш ба як мазори кӯҳнае мераванд ва дар он ҷо мехоҳанд ки роликеро ба навор гиранд, лек ин мазор хелҳом кӯҳна буд, дар ин ҷо дигар одам намегурониданд ва ин ҷо вайрону валангор шуда буд. ва ин тиктокер худаш мегӯяд ки ман аз одамҳо фаҳмида будам ки гӯё дар ин ҷо рӯҳҳо мегашта бошанд. ин ҷавон ҳамаи оборудовани худашро дар ин ҷо установка мекунад ва баъд аз чанд лаҳза ҳамаи инҳо ба кор медароянд. ва чӣ хеле ки мо дида истоем дӯстон, дар ин камера танҳо як даст меафтад ки ин лухтакро ба дигар тараф тела медиҳад, лек ин ҷавон худаш мегӯяд ки ман дар ин ҷо ягон чизи ғайриоддиро намебинам. ва ҳардуи ин ҷавонҳо тасмим мегиранд ки шав дар ин ҷо меистанд, лек дар гирди палаткаи худашон датчикҳоеро мемонанд ки агар ба гирди онҳо касе гузарад, инҳоро хабардор мекунад ва дар нисфи шабӣ яке аз ин датчикҳо чизеро мехапад ки бо ду пой ба мисли одам роҳ мерафт. Galera, olha isso. Olha onde tá chegando aqui, cara. Meu Deus do céu, chegou no vermelho, Cainhão. Olha aqui, galera. ва баъд аз оне ки ин ҷавон ин ролики худашро тамошо мекунад, мефаҳмад ки дар ҳақиқат дунёи дигар низ вуҷуд дорад ва дар таги видеои худаш менависад ки ин як эксперимент буд ва ман ба ин бовар кардам. Tá vendo isso, Cainhão? Olha isso, cara. Tá frio, olha ali. Tá frio. Vamos lá, frio. ду
ду ҷавон хостанд ки ин зданиро аз назар гузаронанд ки дар ин ҷо чӣ ҳаст ва чӣ нест. ва нугуфта намонад дӯстон ки ин як заводе буд ки беш аз 30 сол аст ки кор намекунад. ва ин ҷавонҳо мехоҳанд фаҳманд ки дар ин ҷо дар ҳақиқат чӣ аст. ва ин ҷавонҳо вақте ки дар коридор роҳ мерафтанд, ҳис мекарданд ки аз қафои онҳо касе онҳоро таъқиб мекунад. аввалан инҳо фикр мекунанд ки ин ягон марди бехона аст ки дар ин чордеворӣ ҷои худро ёфтааст. лек баъд аз чанд лаҳза ин чиз ба яке аз инҳо ҳамла мекунад ва мехоҳад ки якеашонро бо худ кашида барад. лек амрааш ба ӯ кӯмак мекунаду онҳо аз ин ҷо зуд мегурезанд. ман худам намедонам ки ин чӣ аст, лек ба фикрам ин ягон маньяк ё сиктан ҳаст. лек аз ин хурсанд ҳастам ки онҳо ягон ҷароҳат набардоштанд. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.